салом мегӯям ба ҳар яке шумо дӯстон ва бародарони азиз. Дар навори имрӯза мехоҳам ба шумо дар бораи ин 4 мафҳум ки донистанаш ба ҳар яки мо зарур аст гуфта гузарам. Ин 4 мафҳум яъне якум фарз, дуюм воҷиб, сеюм суннат ва чорум мустаҳаб мебошад. фарз чист? фарз ин ибодате мебошад ки иҷрои он мувофиқи фармоиши дини мо зарурӣ ва ҳатмӣ мебошад. касе ки фарзро иҷро мекунад савоби зиёд мегирад. касе ки бесабаб фарзро иҷро намекунад гунаҳкор мешавад. касе ки ба ҳатмӣ будани яке аз фарзҳо бовар надорад ва онро ҳамчун фармони дини мо ҳисоб намекунад аз ислом мебарояд. ду намуд фарз мавҷуд аст: фарзи айн ва фарзи кифоя. фарзи айн чист? фарзи айн фарзе мебошад ки ҳар мусалмон ҳатман бояд онро иҷро кунад. масалан, 5 вақт намоз хондан, рӯза гирифтан фарзи айн мебошанд. фарзи кифоя чист? фарзи кифоя фарзе мебошад ки агар якчанд мусалмон онро иҷро кунанд, аз дӯши дигар мусалмонон соқит мешавад. агар ин фарзро иҷро накунанд, масъулият ба дӯши ҳамаи мусулмонон меафтад. масалан, мусалмоне вафот кунад, гурӯҳи мусулмонон ӯро ҷаноза кунанд, аз дӯши дигар мусалмонон соқит мешавад. воҷиб чист? воҷиб ин ибодатҳое мебошад ки иҷрои онҳо ҳукм шудаанд, вале мисли фарз далели қатъӣ надоранд. масалан, хондани намози идҳо, садақа дар моҳи рамазон ва ҳангоми иди қурбон қурбонӣ кардан. ҳамчун иҷрои фарз, касе ки воҷибро иҷро мекунад савоби зиёд мегирад ва касе ки онро иҷро намекунад гунаҳкор мешавад. касе ки фарзро инкор мекунад аз ислом мебарояд, вале касе ки воҷибро инкор мекунад аз ислом намебарояд, аммо гунаҳкори азим мегардад. суннат чист? суннат ин амалҳое мебошад ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам иҷро кардааст ва иҷрои онро ба мо маслиҳат додааст. суннат ду намуд мешавад: суннати муаккада ва суннати ғайри муаккада. суннати муаккада чист? суннати муаккада суннате мебошад ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам онро тарк накарда ҳамеша иҷро мекард, мисли суннати намозҳои бомдод, шом, намози таровеҳ. суннатҳои муаккада мебошанд. суннати ғайри муаккада чист? суннати ғайри муаккада суннатеро мегӯянд ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам онро 1 ё 2 бор дар ҳаёт иҷро кардаанд. касе ки суннатҳоро иҷро мекунад савоб мегирад ва аз пуштибонии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам бархурдор мегардад. касе ки суннатҳоро иҷро намекунад аз савобҳо маҳрум мешавад. мустаҳаб чист? мустаҳаб амалҳое мебошанд ки амалҳои хуб ва кори нек ба ҳисоб мераванд. масалан, хондани намозҳои нафл, рӯза дар рӯзҳои душанбе ва панҷшанбе, садақа кардан, ҳадя кардан. касе ки мустаҳабро иҷро мекунад савоби зиёд мегирад ва касе ки иҷро намекунад гунаҳкор намешавад. ин буд маълумоти мухтасар дар бораи ин мафҳумҳо. худо ёру мададкоратон бошад.